Салам, Дустон, Хушамадет по канале Мод. В сегодняшнем видео я вам хочу показать, как я сделала свекольный салат. Как ты отварила свеклу сначала? Я сначала свеклу отварила, потом ее почистила, потерла на терке. Потом чеснок почистила, помыла его, через чеснодавку его выдавила, а потом перец добавила, соль, майонез по вкусу и перемешала. Молодец. А теперь и потом твоя сестренка Маликуша дегустирует, да? Дегустирует Маликуша. Маликуш, как тебе салат? Вкусный? Друзья, обязательно попробуйте такой салат, это очень вкусно и полезно. А кто еще не подписался на наш канал, ставьте лайки, подписывайтесь, нам это очень приятно. Всем пока! Ассаламу алайкум, хоҳрони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, имрӯз рӯзи душанбе аст, рӯзи вазнин. Ба ҳамаатон як рӯзи бобаракат хоҳонам. дӯстон, дар ин ҷо ман барои гирифтани Ҳасан Ҳусейн рафта истодам. Аз як кружок гирифта ба кружоки дигар мебарам. Дар ин ҷо сумкаашонро гирифтам. Дар ин сумка сару либоси варзиш ва дар як бутилка об мегирем. ва дар ҳамин ҷо мехостам дар бораи прямой эфир бо шумоён суҳбат кунам. Мехостем ки ягон рӯзи истироҳатӣ бошад, то ки ҳама тавонад ба прямой эфир баромадан. ба ҳамин хотир рӯзи ёшанбе ё ки якшанбе дар нақша дорам ки прямой эфир мебароем. ҳамин хел хоҳарони азиз, влоги моро то охира тамошо кунед. ҳозир фарзандонамро мегуселонам ва баъдан влогамонро давом медиҳем. дӯстони азиз, ана Ҳасан Ҳусейнро овардам. ба онҳое ки нав ба канали мо пайваст шуданд, мехоҳам нишон диҳам фарзандони ман варзишашон дар куҷо мегузарад. ана ҳамин хел спортзали калон. Здрасте. А я забыл пакет. Она сама без гривен. Кстати, мам. Здрасте. Книжка черненькая. Дай мне вот. Стоит косарь. Ну, простой телефон, он там стоит 2000. А на 100 голды там стоит 117 рублей. дар ин ҷо магнит косметик даромадам, дӯстони азиз, ва каме ба шумо навор мекунам. Короче, по программам он выяснил, когда получается у нас миксер и ламине уходит на ту сторону. Под Stellary целый стеллаж, причем у нас там столько товаров, сама знаешь. Загар что оставляем или убрасываем? В общем, что если я оставлю там 3 пояса, 5 у нас их не работает. Ну, они еще хотят, чтобы на этом стеллаже стояли вот эти вот маски стелларовские. Стелларовые маски для лица, для рук, капсулы. Как их там поставить, я понять не буду. У нас где-то поставки были, не помнишь? Дуттагер. У нас 3 нарушения. Съемка. Ну, так эти прислали, теперь вот и я прислала. Штрафы там большие. Она ничего не хочет. Она вот эту сложную таблицу скопировала, положила. Так, увлажняющий, а это вот основа под макияж. Як ты, мам, баён? тамошобинон, ана аз ҳамин Эвелин гирифтанӣ будам, лекин боз аз ин ҳам нақстарашро ёфтам. Ана ин Эвелин C+, ҳам ночной, ҳам дневной.
аз ҳамин ҳозир харидорӣ мекунам. тамошобинон дар Магнит Косметик аксия ба анами калготки, носкиҳои детски. тамошобинон дар инҷа Сабрина меҳмонӣ омадааст. Сабрина ин духтари додарам. Сабрин, скажи всем привет. Бозик нетон, давайте, идите играйте. Эту поднимите на полу. Сабрин, халатики не подняли с пола. Малика. Достони азиз, дар инҷа барои обед бошад ана ин хел гречневый лапша мепазам. Бо падлив ва боз биринҷ мепазам. Обедро мепазам ва модарам мегӯям худам кӯдаконро монда ва апека меравам барои супоридани отчёт. ҳар сол моҳи январ мо отчёт месупорем барои ҳамон пулое ки ба кӯдакон мегузаронам. Барои ҳамон пуло отчёт месупорем. Сейчас я вам дам конфетки. дар инҷа бошад фарлив шуда истодааст. ҳозир фаршро медозам. ин фарши пухтагӣ. барои чӣ фарш кардам? Барои он ки гӯшти пухтагиро равғанаш бисёртар буд. Ба ҳамин хотир фарш кардам ки бачаҳо нафаҳмида хӯранд. Ки агар бинанд ки равғандор гӯшт он қадар намехӯранд. ҳозир перец медозам. болгарии сурхи яхкардагӣ замороженный. ҳамашро омехта мекунем. камтар об мерезем. ҳаманиҳо тадлиф мешавад. дӯстони азиз, зелен доштам. зелени қурқкардагӣ. ва боз камтарак приправа медозем. ана дӯстони азиз 20-25 дақиқа барои анами пухтани ҳамин овқати осона, хӯроки осона. боз аз ҳама хубтараш он аст ки ҳанами хӯрокро бачаҳои ман бисёр дӯст медоранд. биринҷи пухтагӣ, макарони ҷӯшондагӣ, ҳамин хел хӯрокҳоро беҳад дӯст медоранд. адлиф қариб тайёр шуд дӯстон. дар инҷа бошад вермишел пухт. ин вермишел гречневый барои ҳамин ҳамин хел сиёҳ аст. дар инҷа бошад биринҷ пухт. ҳоло равған медозам. ана дӯстони азиз, обеди ман тайёр. ҳозир бачаҳо мебиёянд, обед мекунанд. ман бошад барои супоридани отчёт меравам. аввал ба шумо абзор мекунам чизҳои харидагиамро аз Магнит Косметик ва баъдан ба апека меравам. тамошобинон ҳозир ин крем хоҳарони азиз, ана аз анамин крем харидорӣ кардам. Креми Эвелин новое поколение.
аквапарин и маслаши. Увлажняющий крем «Эксперт» против первых морщин. Хам дневной, хам ночной. SPF 8. SPF ин аз нури офтоб ҳам ҳимоя мекунад. SPF ана ҳамин маъне дорад. Уникальная терапия, активизирующая механизмы молодости в глубоких слоях кожи. Инновационная технология. Хулоса ҳамин креми нав буромад, ҳамин фирмаи Эвелин ба ман беҳад писанд аст. Ҳам арзон аст, ҳам сифаташ хуб аст, таркибаш. Аввал креми Нивея гирифтани будам, баъд дидам ки анамин Эвелин ҳаст. Эвелинро харидорӣ кардам. Ва баъдан боз аз Эвелин анами хел тональный 3 в 1. Ҳам база, ҳам тональный крем, ҳам корректор. База под макияж, ҳам тональный, ҳам корректор аст. ин ҳам дар таркибаш SPF дорад, SPF 10. ин ҳам аз нури офтоб ҳимоя мекунад. Так, тонаш слоновая кость. Она мехел озир нишон метиҳам, мекушоям як камтар. ин 149 рубл, хоҳарони азиз, дар Магнит Косметик. ин Эвелин бошад 299 рубл. ҳозир ман ба шумо нишон медиҳам чӣ хел аст. ана бинед. дутто гирифтам аз ин крем, аз тональный. баъд ана ин хел хайлайтер гирифтам. хайлайтер ин ба онҳое ки намедонанд мефаҳмонам, ин мехел блеск медиҳад. ҳозир ба дастам мешакам, нишон медиҳам. ана хоҳарони азиз дидед, ана мехел блеск медиҳад. барои скулы мегӯянд, ба ҳанамин ҷое ки румян намешакед, ба ана ҳамон ҷой. ва баъдан аз Валберис набори нуқра заказ кардам. ана ин хел покрытие серебро, серебряное покрытие. ана ин хел кольцо дорад. ҳозир нишон медиҳам. ана хоҳарони азиз, бинед чӣ хел аҷоиб буд, зебо. ана ин бо ана ҳамин гӯшвораш ана покрытие серебро, жемчуг белый. боз аз ҳамин занҷирро ҳам заказ кардам бо ана хел жемчуг. ҳоло наомадааст занҷираш. ҳамин хел хостам ки барои худам як комплект кунам. ҳамин хел. ва баъдан барои ана ҳамин браслетам комплект кардам. ина бинед. ана ин хел. ана ин хел комплект кардам. ана ҳамин буд хоҳарони азиз харидҳои ман. Что это? На прививку? И на гриппу? Нет, ДСТ, манту. Просто мы же помните, мы же писали вам этот. Вы же записали или на прививку от гриппа? Нам до сих пор еще ее. Не сделали? Да, не сделали. Ну ладно. А что ты без кофты, Настя? Мне не холодно, жарко у нас Да что? Там с утра было жарко. Да, Жалко? Лёнь, как дела? Хорошо. Давайте переодевайтесь, обедать. Кого будешь слушаться? Ой, мама, я домой. Один домой. Я хочу домой. На губе. дӯстони азиз, ташаккури зиёд барои комментарияҳои хубатон, суханони некатон.
комментарияҳои шуморо мехонаму ба худ мотиватсия мегирам. кӯшиш мекунам ки дар оянда бароятон влогҳои ҷолибтарин ва шавқовартаринро омода намоям. то наворҳои оянда худо нигаҳбони мову шумо бошад.